ملتون چیه؟ O'zbek. معلوماتون Oliy. عالی اویلادور So'yib Sefardan. صاحب سفردم اختصاصتون چی؟ Hisobchi. موقتا در اینجا کار میکردیم Muvaffaqiyatan bekor. قبلا در اینجا کار میکردیم Qablan ko'rgan jamoat tavoy. کدام وظیفه؟ Van mutaxassis kishovarzi. як сокини ноҳияи Спитаменро ҳангоми гирифтани пора кормандони оперативии раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд дастгир карданд. Аз ӯ Илҳом Абдурозиқов ном бурда мешавад. Вай 39 сола буда дар идораи ҷамоати деҳоти Тағояки ноҳия ҳамчун мутахассиси кишоварзӣ кор кардааст. Бино ба маълумотҳои пешакӣ ки аз тафтишот бармеояд, ин ҷавон 3 маротиба даст ба кирдорҳои коррупсионӣ задааст ва пеш ҳам суд шуда будааст. Абдурозиқов Абдуҷаббор Абдуғафурович сокини ноҳияи куҷое? Spitamen. ноҳияи Спитамен. барои чӣ муроҷиат карда буд вақт шумо? Барои замин муроҷиат кард. чӣ миқдор заминда? 12 сотих. 12 сотих? ба эвази маблағи 12 сотих замин аз ӯ чанд сом шумо талаб кардед? Мо 300,000. 300,000 ва аз ҳамун 300,000 маблағи талаб карда чанд миқдор? 200,000. 200,000. Пад қисман пули медодани буд. шумо дар куҷо дастгир карданд? Ноҳияи Ҷабборасулов. дар ноҳияи Ҷабборасулов ҳангоми гирифтани 30,000 сомон. 30,000 сомонӣ. 7 сентябри соли 2023 ҳангоми гирифтани боқимондаи маблағ дар ҳудуди ноҳияи Ҷабборасулов, кормандони раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия дар вилояти Суғд ӯро дастгир намуданд. Миръазиз Миршарифзода, муфаттиши калон оид ба корҳои махсусан вазнинӣ, раёсат мегӯяд, ки дар асоси муроҷиати шаҳрванд Ғолибҷон Абдуҷабборов чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ ташкил гардид. аз ҷониби кормандони мақомоти агентӣ чорабиниҳои оперативӣ тафтишотӣ гузаронида шуда барои гӯё барои ҷудо намуда додани қитъаи замини назди ҳавлегӣ маблағи 300,000 сомонӣ талаб карда, аз он маблағ зиёда аз 200,000 сомонӣ шуда, пас аз бақия гирифтани маблағи 30 аз боқимонда маблағи 30,000 сомонӣ аз ҷониби кормандони мақомоти агентӣ дар ноҳияи Ҷабборасулов айбдоршаванда Абдурозиқов Илҳом дастгир карда шуданд. Далелҳои шайъӣ маблағи 30,000 сомонӣ аз охирин ёфта гирифта шуд. ба ғайр аз ин ҳолатҳо, ҳолате ки мо қайд карда гузаштем, боз ду ҳолати дигар нисбати Абдурозиқов Илҳом, яъне аз шаҳрванд Дадабоев Давронбек ва шаҳрванд як шаҳрванди дигар сокини ноҳияи Спитамен ба маблағи 299,000 сомонӣ ва ба маблағи 200,000 сомонӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, ба онҳо ба парвандаи ҷиноятӣ якҷоя карда шуданд ва тафтиши пешакии ин ҳолатҳоро низ айни замон давом дорад. нисбати айбдоршаванда Илҳом Абдурозиқов парвандаи ҷиноятӣ боз шудааст, ки он ба моддаи 247 қисми 4 банди Б Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон рост меояд. зарари умумӣ аз кирдорҳои ҷинояти молиявӣ 723,000 сомониро ташкил медиҳад, ки тақрибан 50,000 сомонӣ барқарор гардидаасту халос. мувофиқи аризаи шаҳрвандон айни замон ба маблағи 723,000 сомонӣ ба 3 нафар дар 3 ҳолат шаҳрвандон зарар расонида шудааст. аз ҳамон зарарҳои расонида шуда тибқи ҳуҷҷатҳои протоколҳои қабули маблағҳои зарар танҳо 50,000 сомон барқарор карда шудааст ва аз ҷониби хешу таборони вай, хеши таборони худи айбдоршаванда кӯшиш карда истоданд, ки зарарҳои шаҳрвандон барқарор карда шавад. тафтишоти пешакии кормандони раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ мубориза бо коррупсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд нишон медиҳад, ки 3 ҳолати гирифтани пораи айбдоршаванда ошкор гардидааст. ӯ ҳоло дар ҳабси пешакӣ дар маҳкамаи тафтишотии сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятӣ дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. Ман Абдурозиқов Илҳом Исроилович, зодаи ноҳияи Спитамен ҷамоати Тағояк. ҳамин хато кардам бо дига такрор намешавад. тафтишоти парвандаи ҷиноятии айбдоршаванда Илҳом Абдурозиқов идома дорад. Гузурши Мафнушкур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилооти Хабар.